ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди БФ тиҷорат бо истеҳсоли якчанд намуд коғазҳои ташноб машғул буда пурра бо таҷҳизотҳои замонавии истеҳсоли хориҷӣ таъмин мебошад. шароити кор дар ин ҷо хуб бароҳам монда шудаасту коргарон аз ин қаноатманд мебошанд, чунки имрӯз бо ҷои кору маоши хуб ва зиндагии осуда таъминанд. бояд гуфт ки дар даврони истиқлолият дар шаҳри ҳисор шумораи чунин корхонаҳо хеле афзудааст ки бо ба истифода додани онҳо садҳо ҷойҳои нави доимии корӣ ташкил шудааст. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор сохтмони 613 иншоот ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла хонаҳои баландушона, марказҳои хизматрасонӣ, марказҳои саломатӣ, бунгоҳои тиббӣ, корхонаҳои истеҳсолӣ. соли 2019 сохтмони 240 иншоот ба нақша гирифта шудааст. аз он дар рӯзи ваҳдати миллӣ сохтмони 27 иншоот сохта ба истифода дода шуд. мо кӯшиш мекунем ки ҳамаи иншоотҳои ба нақша гирифта шударо ба сифати баланд сохта ба истифода супорем. бояд гуфт ки барои сазовор пешвоз гирифтани ҷашнҳои миллии мамлакат аз ҷумла 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор боз чандин корхонаҳои истеҳсолӣ ба нақша гирифта шуда, айни ҳол корҳои сохтмонӣ муташаккилона ҷараён дорад. шукргузориву хушбахтии мо занони тоҷик аз он аст ки дар даврони соҳибистиқлолӣ ва дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мо бонувон беҳтарин шароитҳоро барои кору фаъолият муҳайё намуданд. ҳар як зани тоҷик кӯшиш менамояд ки аз ин дастгириҳо истифода барад. ман ҳамин сехи қаннодиро ташкил намудам. зиёда аз 20 нафар занону духтарон ба кор фаъолият доранд. дар оянда мехоҳем ки сехро васеътар кунем, саҳми коргаронро зиёдтар кунем, хусусан занҳои хонашинро ба кор даъват намоем, номгӯи маҳсулотҳоро зиёдтар кунем. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ пайваста чораҷӯӣ карда истодааст. дар шароити рақобати шадиди бозорӣ соҳибкоронро зарур аст ки тавассути ташаккул додани санъати миллии рақобатпазиру самаранок, навсозии техникаву технологияи корхонаҳои саноатӣ, фароҳам овардани шароити мусоид барои соҳибкории истеҳсолӣ, коркарди пурраи ашёи хоми ватаниро мунтазам таъмин намоянд.